ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар мулбозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Наворо сар кардем аз ғуноҷини савдошидагӣ. 7,500 сомонӣ савдошидагӣ бародарам. ҳози баракашид сумша ҳисоб дорад. мо наворо давом метем. Бародаро касида драбилка дар кора, драбилкаи универсал. Партияи нав омадагия, драбилкаи Ӯзбекистон, малатокдор. 3 киловатта, 6,5 киловатта. Обмоткаи медни, алюминий. Нархошам хеле арзон кардагем. Видеора дар якум комментарий закрпит карда мемонам. Даромада тамошо кунед. Чия чихелия касида дар кора муроҷиат кунед. Рақамҳо дар онҷо ҳаст. Доставка ба тамоми ҷо ҳаст бародаро. Нархошам хеле арзон кардагем. Нархое ки дар видео мебинед, айвай арзонтар аст. Бародаро ина буд ғуноҷинои подписчиков будааст. Молои тоза барои молкунӣ 6,500 муомила дорад. Нигоҳ кунед чӣ хел молои базебай. Номерошам мемонем, касе молкуна ина занг бизанед, фақат барвақтар занг бизанед ки ами савдо нашида занг бизанем бародаро. Онаи буруш наиш сия 6,500 муомила дорад. Бозор чанд кард бозор? 6,000 бозор кардааст бародаро. 600 нарамад барои молкунӣ дута гуноҷин. Номероро гап бизан. 900 10 18 80. Адрес Калхозобод. Харидоро боша марҳамат. Бародаро савдо шидагиай гови гусаладори сементали гибрид. Тоза сементал нестаю. Мумкин дига пародам боша. Ҳам гибридо шайхуллас. 26200 сомонӣ гирифтагиай. 9 литр ширда гаранти дода фурӯхтааст соҳибаш. Обҳози 27500 сомонӣ кардааст бародаро. 3 рӯза гусала дошта, вале нофош ғалтидаги нест. Ба фикрам ки ҳамин камерада омодаст. Ана чочош. Ана гусалаш. Нарай мода? Модай. Гусалаш модаша. 27500 кардааст. 30000 сомонӣ гуфтест судагия бародаро. бародаро гови гусаладори карпа. Гусалаш буқача сар бега 10 литр шир. Дуюм гусалаш. Буқачаро бинед. Буқачаш як аҷоибот аст. Ана чочош. 10 литр ширда кафолат метавонед пеша. Одами буарӣ. Бозор чанд кард? 30,000 сомонӣ нархаш муомила дорад. То 24000 бозор кардааст бародаро. То 24000 бозор кардааст подписчикои канали Маъмур Азия. Номероша монем намоне. Номероро гап бизан. 937 77 03 79. Харидоро боша марҳамат. Адрес ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод. Марҳамат. Одами буарӣ метавонед занг зада харидорӣ кунед ба шарте ки дар ҳамин бозор савдо нашавад. Савдо шид гови гусаладори маҳаллӣ. Ҳамин гови эконом класс савдо шидагия. Ана чочош. Шириш чанд қабуд ака? 4 литр саҳару беган. Хеле гуфтем гови эконом класс гусалаш буқача. 12000 сомонӣ савдо шудааст. Хеле гувам ҳаст бародаро, фақат дар комментарий менависа баъзеҳо ҳама нев мефаҳмдаги мефаҳмад. Чунои гови қимат мепартои нарх хел шуда
10,000 12,000 буд мега ина 12,000 мол ҳамаш бачини пул шай бародаро чизе бигирам ям бачини пул шай бу молай мошинай ягон техника ай чизе бошам ҳама чиз бачини пули худшай яъте дига гови гусаладори сиёҳ савдо шуд қати гусалаи сирхалаш гове ки неки хизмат кардагиай бародаро гови ёш гуфта наметавоне мера миёнсолай да пирам набоша миёнсолай 15,000 сомони ровна савдо шудааст онаи гусала чишай гусалачаш муда ҳамин расчоти 4-5 литра мегирифтам мегирен аку соҳибош сумпум ҳисоб доран ҳамин нарша пурсидем дига саолам нодем ин навзой будай вали нофои гусалаш нағалтидай 15,000 сомонӣ ровна савдо шудагиай яна ба шумо нархҳои аниқ бахшиши зиёд подписчикои азиз аз ҳамин ҷа сар карда носозии техникӣ шудааст кадом гове ки дар хотирам ҳаст нархоша гап мезанам бародаро ана и гов 35,000 гуфтестай муомила дорад 31,000 бозор кардагӣ будааст гусолаш ғуноҷинча гови карпати тозаи бақувват ширша 15 литр гаранти метавон гуфтеса гусолаш модай 35,000 муомила дора то 31,000 бозор кардагӣ ҳаст бародаро хушрӯ тамошо кунед чӣ хел гови базебай аз болои видео ҳозир сабти овозӣ кардаистем чӣ хел гуфтем носозиҳои техникӣ шуда акнун мегзарем ба и гови калони зард гови калони зард ира саҳару бега ширша 20 литр гуфт 20 литр гарантиш қатӣ муомила дорад дуюмзой будааст бародаро гусалаи и буқачай гусалаш буқача беҳад буқачаи базеб моҳи борин фарбе ялт мекунад гусалаш ширишта 20 литр кафолат нархи бародаро 40,000 сомонӣ будааст муомила дора 40,000 муомила дора саҳар 31,000 сомонӣ кардааст бозор якас 32 кард мегам баъд дар пеши ма якас 27,000 пурсид вайда наметавон гуфт ва як каси дига 30,000 сомонӣ нарх кард вайдам додагӣ нест бародаро ҳами гова 30,000 сомонӣ да додагӣ нест ана акнун савдо шудагиам онаи буқаи 1,5 сола будааст буқаи фасони хушрӯ 14,000 сомон харидааст баъд як каси дигада 14,200 сомонӣ додагиай бародаро 14,200 нахтон хушрӯ тамошо кунед вакруги буқо ана акнун гови карпати базеби хушрӯ савдо шудаги аку син солша тақрибан ҳами 3-4 зояй ширша аниқ карда натонистем фақат гусалаш нарм модаша нарша аниқ карда тонистем 27,500 сомонӣ савдо шудагиа бародаро гусалаш беҳад базеби миёндароз яъне миёндарози хушрӯ гусалаша хутун нигоҳ кунед маълумай широша ҳами расчоди то 10 литра гирифта мегиренда мол ягон камбудӣ надора ба фикрам бо фикротона нависем дар нархаш арзанда ҳаст ё не баъд хушрӯ карда нависем бе ягон ҳақорат бе ягон шикоят хушрӯ карда бинависем фикротона дар комментария мо навора далши давом метем гово нигоҳ кунед чӣ хел гови базебай мегзарем буқаи калони фарбеҳи савдо шудагӣ бародаро ин буқаи калони фарбеҳи савдо шудагиай вазнаш 550 кило
550 кило вазн доштааст. Килобаркаш савдо шудагиай 52 сомонӣ 52 сомонӣ килобаркаш савдо шудагиай. Касе на буқои савдо шудагӣ пурсида буд. На марҳамат 52 сомонӣ ай 550 кило вазн дорад. буқара ҳама тарафа тамошо кунед. ай тарафшам бинем буқара. Вақтони дута қушхор савдо шудагиай. Дута қушхор килобаркаш 47 савдо шид. вазни 144 145 ҳар душ якҷоя баромад. 144 145 бозӣ кардааста буд. ҳамира 144 сомонӣ ҳисоб кардам бародаро. 47 сомонӣ вазни зиндаш. дута буқа дута қушхори фарбе килобаркаш савдо шид бародаро. баъди якта буқача мебуроя o'zi. Анаи буқача бародаро. беҳад буқачаи базеб карпатча. ҳами пеши ҳами қушхорҳои нав савдо шудагӣ омадаги аишам 10300 сомонӣ. ҳами вақте ки мо сиёмка кардем ҳамон вақт я 2 минута 3 минут шуда буд савдо шиданшан. болои ҳозирашта ягон чи кардагӣ набуд. 10300 сомонӣ. нигоҳ кунед чӣ хел буқачаи базеби хушрӯай. баъд ҳам фикротона нависен дар комментарҳо. нархашта арзанда ҳаст ё не. касе нарх навои ҳозира да хабар дорад ҳавоё бинависа бародаро. баъзи ҳами 3 моҳ 6 моҳ пешам нархҳо фарқ кардааст. ҳами 3 моҳ пеш нарх ҳозира нест. даже 1 моҳ пешина нарх ҳозир нест. нархҳо фарқ кардааст. барои ҳамин дар вақти фикротона баён кардан ай нарх наво хабардор шуда баъд бинависен. ин дута қушхорам савдо шудагиай ҳар душ 4000 8000 сомон савдо шудагиай бародаро. ин бетарозу савдо шудагиай. агар соҳибиш рост ша гуфт дурӯғ ша гуфт усунша намедонем. ҳамин харидору фурӯшанда ҳар душ якҷоя сари тарозу омад. ай ҳар душ пурсидем ҳамин қушхорора 155 кило буромад. ҳар душ якҷоя 151 кило буромада буд. инаи буқачаи зардам савдо шудагиай. ира я подписчик ай Гулистон заказ кардагиай. ҳамира бояд бубина. неки ира нархша фаромӯш кардем. агар 7150 сомон 7050 сомонӣ наванги буқаи зард савдо шудагиай бародаро. не дута баррача ҳар душам нар якташ думбаш калон чӣ хеле ки дидем хушро 2000 гуфтестай муомила дора. 1600 сомонӣ ҳар душа як ҷоя кардаестай бозор. 1600 сомонӣ бародаро. ҳар душам қушхорча. якташ думбаш калони хушрӯай. ира хушрӯ сев кунем беҳад қушхорчаи баъзе меша. не дута баррачаи моддаам савдо шудагиай. ино ҳар душам модда. нав ай шир баромада набаромада бо ширам битен хуб айда. бодиш намегарда 1200 харидагиам. ба иҷа гӯсфандои баррадор барои тоқаи беоча не барои майда 1500 муомила дора. ин ҳамино савдо шудааст айда 1200 1300 ҳамин размиро савдо шудааст. ба инаи калонош 2000 1800 муомила доранд. 1600 1700 1550 савдо шудааст. ба иҷа яктаи дига гӯсфанди очабача буд. қатъи барраи калони бақувваташ 4000 сомонӣ муомила дошт. не дига не дутаи дига гӯсфанди баррадори ёш. ино 3500 муомила доранд бародаро. 3200 3100 сомӣ 3300 бозор карда истодааст. бародаро ба қадри имкон технически хато шидагӣ бошам камбудӣ шидагӣ бошам ҳаракат кардем кадомиш даёдмон зад бо нархоша гуфтем. дар ҳаминҷа навор мо ҷамъбаст мекунем. касе то ҳаминҷаро тамошо кард дар комментариҳо бинависем мо то охира тамошо кардем ё ин ки рақами 44
ягон чи бинависед дар комментарий барое ки ман бифаҳмам чанд кас то охира тамошо кард. бародаро ҳозир мерем иншоалло як бародар хоҳиш кардагай аз Қазоқистон буқои фарбе овардагай барои деҳқонам, барои қассобам, барои харида фурӯшам туғри мегирифтагӣ буқош ҳаст. Иншоалло ҳозир рафта навор мекунем. Баъди ин навор, баъди навори молбозор ягон соат пас иншоалло навори буқои Қазоқистонам мебурояд. Тайёр буқои тайёр нимтайёр ҳаст. Касе дар кора муроҷиат кунед ва канал дум наравед.